салом як хабар. Дар пайҳамла аз хоки Афғонистон ба бошишгоҳи кормандони ширкати маъдантозакунӣ Шоҳин СМ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин се шаҳрванди чин ба ҳалокат расида, як тани дигар зарар дидааст. Ин хабарро вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон паҳн Толибон вокуниш ба Покистон маҳкум кардааст. вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон мегӯяд, ҳамлаи мазкур бо истифода аз силоҳҳои оташфишон ба бесарнишини муҷаҳҳаз бо норинҷак сурат гирифтааст. ин ниҳод бо изҳори нигаронии амиқ ин амалии гурӯҳҳои ҳаросафканро маҳкум намуда, аз мақомоти феълии Афғонистон даъват ба амал овард ки ҷиҳати таъмини сулҳу амният дар хатти сарҳадоти давлатӣ миёни ду кишвари ҳамсоя чораҳои мушаххас андешад. пас аз як рӯз вазорати корҳои хориҷаи Толибон ба ин хабар вокуниш карда гуфт, ҳамлаи мазкур аз ҷониби гурӯҳҳое анҷом дода шудааст ки ҳадафашон эҷоди бесуботӣ ва беэътимодӣ дар миёни кишварҳои минтақа мебошад. Толибон ҳам ба Тоҷикистон ҳам ва ба Чин изҳори ҳамдардӣ кардааст, аммо на мақомоти Тоҷикистон ва на Толибон аз ҳеҷ як гурӯҳ ном нагирифтаанд. вазорати корҳои хориҷаи Покистон ҳам ин амалро буздилона, террористӣ ва хатари ҷиддӣ аз хоки Афғонистон хонда маҳкум кард ва гуфт, истифодаи пайвастаи хоки Афғонистон аз ҷониби гурӯҳҳои террористӣ боиси нигаронии ҷиддии тамоми минтақа ва ҷаҳон мебошад. аз Эдмобайл миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бози бурднок шав. Эдмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.